Салом алейкум дӯстони азиз, инак бо дархости зиёди шумо омадем ба бозори фурӯши дучархаҳо, то ин ки аз нарху навои онҳо барои шумо маълумот диҳем. Дӯстон, агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои дучархаҳо барои шумо маълумот медиҳем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ана дӯстони азиз, дучархаҳо истеҳсоли Корея. Ҳама намуди дучархаҳо ҳаст. Ё чанд пул будааст ко ин? 550 сомон. Алтын чанд пул алтын? 600 сомон будааст алтын дӯстон. Ҳай мана инҷанда ҳама намуди дучархаҳо ҳаст. Агар шахсоне ки хоҳишманди ҳамин дучархаҳоро харидорӣ карда бошанд, марҳамат ҳамин ҷои фурӯши дучарха бозор битон савдо карда мегиритон дӯстон. Мана дӯстон, истеҳсоли Корея. Ин металлош алюминий да, сабук. 2000 чанд гуфтед? 2200 сомон. Боз манинаш ҳаст 800 сомон. Инам алюминий? Ман ҳамту нархши пистосиям. Инам алюминий? Инам алюминий 800 сомон. Мана дӯстон, чархаи замонавӣ истеҳсоли киҷо? Корея буда. Ҳазору чанд чиз? 1100 сомон. Ин чизе навороташа? Скоросташ автомат, дискаш горни, алюминиевый буда. Тоза инҷанда амортизатсияшам буда. 1100 сомон ду амортизатсия. Инак чанд пул? 900 сомон. Яктаи амортизатор алюминиевый 900 сомон. Ин чи? 600 сомон алюминиевый. 600 сомон алюминиевый бо мехе раскладноям мешавад. Аммо байнаш қат карда мешавад. Инаш ки мего? Дӯстони азиз, агар шахсоне ки мехоҳанд ҳамихе дучархаҳои замонавӣ соҳиб шаванд, марҳамат занг занитон 92 39 19 95. Ана дӯстони азиз, дучархаҳои замонавӣ алюмин, а? Алюминиевый, корейский. Чанд пул? 2000 сомон. Дӯстон, тош бисёр хуб. Мани гонишни арбе, мани очки ошки мана. Ин чанд пул? 1700 сомон бо муомила карда арзон карда метиҳанд дӯстон. Инҷанда алтын ҳаст. Алтын чанд пул? 1650 сомон. Инҳо ҳамаш алюмин, сабук. Мана скоросташ автомат дӯстон. Ин чанд? Ин шумо 1200 сомон. Ин кама, а? Чанд пул? 650 сомон. Ин бо ҳамёнаш хеле қарн қату рост мешавад, раскладной. Хувер грон рафтан ба зиёд дӯстон. Инаш чанд пул? Миноме. Ин чанд пул ошно? 650 сомон. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ҳамихе дучархаҳои замонавӣ соҳиб шаванд, марҳамат занг занитон. Телефон барои маълумот 92 845 05 45. Занг занитон ва соҳиби ҳамихе дучархаҳои замонавӣ шавитон. Ман бинах чанд пул ако? Лесбоми? Чанд пул? 800 сомон. 800 сомон бо савдо мешавад, корейский будааст, алюминий. Оҳан буда. Ина? Ин алюминий буда. Ин чанд буд? 1300 сом, ҳама чизош заводской аз они худо. Ин чизе наворотоша яко? Скорсуй автомат. Скорс автомат. Багажникаи худаш нест, айн. Мана. Заводской худаш 200 сом темни таваллуд шуд. Багажникаш худаш 200 сом гуфта таваллуд шуд. Худаш отдельно 200 сом. Пакишкош не худай ман апаланча. Дискош. Апаланча, дискош, пакишкош, оригинал ини худаш дӯстони азиз. Ин сиётон чанд пул зебра? 1200 сом. Ин ҳам алюминий? Алюминий дӯстон. Корейский, а? Ҳамаш корейский. Ҳамаш корейский буда. Эсмиам нигоҳ кун, эсми чонго нигоҳ куда. Телефонтон чанд ку? 918 52 45 68. Шахсоне ки мехоҳанд ҳамихи дучархҳои замонавӣ харидорӣ кунанд, марҳамат занг зинтон 918 52 45 68. 52 45 68. Занг зинтон ва соҳиби ҳамихи дучархҳои замонавӣ шавитон. Тормоз зер кунӣ стопаш дар мегирад. Корейский. Тормози зер кунтон стопаш дар мегирад. Корейский. Дӯстони азиз, дучархаҳо барои кӯдакон аз 300 сомон сар мешавад то 450 сомона. Аз чанд сола то чанд сола яко? Аз 5 сола то 16. Аз 5 сола то 16 сола марҳамат. Ман инҷа мебитон барои фарзандони худ дучархаҳои зебои дастрас карда метавонтон. Рақами телефонтон найми яко? Телефоншон набудааст, яъне бозор ба омада савдо карда харида мебаритон. Ҳама намудаш ҳаст. Мана дучархаҳои замонавӣ леспо истеҳсоли киҷо? Корейский будааст. Ҳама чизош родной аз они худаш. Яъне ҳама артизаторошам ҳаст дӯстон. Скоростош автомата, дискош лити, ҳама наворотош ҳаст. Чанд пули? Бозор ба 2200 арзонтар ка метикус. Гуфтосиян ки 2200 сомон агар харидори ҷазман бошад арзонтар кида медиҳем. Гуфтосиян наш чанд пул? Наш 1800 сомон полный наворот, скоросташ ручки тормозанда. 1800 сомон полный наворот. Гуфтосиян скоросташ ручки тормозанда. Ҳам тормоз, ҳам скороста баъзе алиш кида метавонтон дӯстон. Вилка амортизатораш, блокировка, регировка гуфтосиян. Инаш чанд пули? 1200 сомон арзон мешавад. Алюминиевои зӯр, истеҳсоли Корея дӯстон. Родной ини худаш. Ин гонщикча. Ина тормоза, скоросташ тормоз ручка. Ручки тормоза. Куни скорост. Каши тормоз. Каши тормозу, бехе куни скорост. Чанд пули? 1800 сомон бо арзон кида метиҳанд. Гоночный арба. Чистаган спортивный. Барои спортсмено гуфтасиям. Мана боз як намуд нам гоночный, а? Чанд пули? 1300 сомон бо арзон мешавад. Ин дискош хеле широкий будааст. Ин тонкий, а? Ё акун барои веса нагирифтан, ин чизе барои спортивный де. Ё вазби мешавад диски баланд партов. Чизе барои спортивный тараф ки дискои сабук партов. Дискои сабук ки барои веса сабук. Барои веса сабук кардан. Дӯстон боз инҷанда инаш чанд пул? Инаш 700 сомон. 700 сомон. Ман ин чи? Инаш 1500 сомон. Ина наворотош меёлан инам. Гарбат. Гарбат. Хай ман инҷанда чӣ хел намуд дучарха хоҳитон мебитон. Ин бародар арзон кида медиҳанд. Бачагона, калонсолона ҳама намудаш ҳаст. Ҳама намудаш ҳаст дӯстон. Истеҳсоли Корея алюминиеви савукоша ёфта метиҳанд. Вайбер, ватсап, имо ҳамаш ҳаст. Ҳозир рақами телефоншонро мегирем. Касоне ки харидори ҳамин дучархаҳои замонавӣ дошта бошанд, марҳамат занг занед. То телефонтон чанд? 92 714 70 05. Телефон барои маълумот 92 714 70 05. Марҳамат занг мезанедтон ё тариқи вайберми, имоми, ватсапми мебуроедтон. Ҳамин бародар дар хизмати шумо бо ин нархҳои гуфтагишон бефоида бо шумо арзон кида хушрӯ кида медиҳанд. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошедон дӯстони азиз. Мана, дӯстони азиз, ин буд камтар навор аз дучархабозори шаҳри Хуҷанд. Агар шумо моро пайгирӣ карда бошед, навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Дар комментариҳо нависед, мо дар хизмати шумо. Ҳар ҳафта як навор ҳатман аз дучархабозори шаҳри Хуҷанд барои шумо навор гирифта ба тамошо мегузорем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.